Директори иҷроияи агентии авиапорт Олег Пантелеев гарон будани чиптаҳои ҳавопаймо барои парвозҳои чартерӣ байни Русия ва Тоҷикистонро шаҳр дод. ҷумҳурии Тоҷикистон то лаҳзаи барқарор шудани парвозҳо хатсайрҳои чартерро идома медиҳад. Мусофирон аз он шикоят мекунанд, ки чиптаҳои ҳавопаймо ба $300-500 мерасад. Аз ин рӯ онҳо наметавонанд онҳоро харидорӣ кунанд. Директори иҷроии агентии авиапорт Олег Пантелеев вазро дар бораи нархи чиптаҳои ҳавопаймо комилан номаълум мешуморад, ки муштариён қаблан бо онҳо дучор наомада буданд. Коршинос қайд кард, ки дар нархи чипта як қатор омилҳо ҳастанд. ин ҳам арзиши сӯзишвории авиатсионӣ ва ҳам нархи хидматрасонии парвозҳо дар фурудгоҳҳои муайян мебошад. Ин масъалаи бениҳоят муҳим аст. Аз ин рӯ метавон ба назар гирифт, ки хароҷоти ширкатҳои ҳавопаймо ҳангоми парвозҳо дар масофаи нисбатан кӯтоҳ нисбат ба парвозҳои тӯлонӣ баландтар хоҳад буд. Пантелеев таъкид кард, ки нархи чиптаҳои ҳавопаймо танҳо пас аз лағви ҳама маҳдудиятҳо дар самти парвози ҳавоӣ ба эътидол меоянд. Бозигарон ба бозор бармегарданд ва гардиши мусофирон зиёд мешавад, ки муҳити рақобатро бармегардонад. ширкатҳои ҳавопаймоӣ дар се моҳи дуюми соли 2020 талафоти калон ва қарзи зиёдро ҷамъ оварданд. Бинобар ин тааҷҷубовар нест, ки онҳо кӯшиш мекунанд, ки ҳадди ақал баъзе аз талафҳоро ҷуброн кунанд. Сарзаниш кардани онҳо, ки мехоҳанд каме кор кунанд, душвор аст, аммо барои мусофирон низ ин ҳолати хуб нест, хулоса кард Олег Пантелеев.